дар зимистони имсола ҳарчанд боришоти борон ва барф дар баъзе водиҳои мамлакат камтар ба назар расад ҳам, аммо дар доманакӯҳҳо боришоти зиёд ба қайд гирифта шудааст. масъулини шӯъбаи муҳити зист ва хоҷагии ҷангали шаҳри Турсунзода барои беталаф гузарондани зимистон ва аз сардӣ нигоҳ доштани паррандагону ҳайвонҳои ваҳшӣ дар кӯҳҳои ҳисори дараи Қаратоғ корҳои биотехникиро мегузаронанд. ҳамин тариқ дар кӯҳу даштҳо дон ва коҳ партофта шуд, то ки оҳуҳои нодири инҷо ва паррандагони муқимӣ аз сармои зимистон ва гуруснагӣ раҳо ёбанд. бояд гуфт ки имрӯз дар ин хоҷагӣ зиёда аз 200 сар оҳуҳои холдор парвариш меёбанд. این کارهای بیوتکنیکی از حساب شعبه حفظ محیط زیست و خوجگی جنگل شهر ترسوزاده در روزهای آینده که برف زیاد در این موضع برده ایستاده است دوام می‌دهد. تا امروز ما در شفت دریاهای قرطاق، شفت دریاهای شیرکند کارهای بیوتکنیکی گذراندیم و البته در اون جایها که پرندگان مرغابی، زاغ، کفتر زیاد هستند، البته در اون جایها قریب 200 کیلو گندم و جو را برده پوشیدیم که آنها را از زمستان گذرانی نگاه می‌دارند. аз хоҷагии ҷангали Қаратоғи шаҳри Турсунзода маълумот доданд ки дар ин ҷо на танҳо оҳу, балки дигар ҷонварҳо низ парвариш меёбанд ки барои нигаҳдории онҳо дар рӯзҳои сарди зимистон ғизои зарурӣ омода шудааст. мана имрӯз ки дар ҳудуди хоҷагии мо дар қаторкӯҳаи Ҳисор дар мавзеи Қаратоқ аллакай 15-16 барф шуда истодааст. барои ҳам паррандагон ҳар як барфе ки мешавад мо аллакай ҳамун захираҳое ки дар тобистон карда мондагӣ будем бурда дар ҷоҳои даркорӣ онҳоро мепартоем ки то ин ки ҳайвонҳои ваҳшӣ ва паррандагон несту нобуд нашавад, талаф наёфта зимистонро паси сар кунанд. хоҷагии мо ба ғайр аз парвариши ҳайвонҳое ки ваҳшӣ ҳастанд дар кӯҳистон, боз ба парвариши оҳуҳои холдор машғул мебошем. то имрӯз ки дар хоҷагӣ зиёда аз 220 сар оҳуи холдор парвариш меёбад. инчунин барои инҳо ҳам барои зимистонгузаронӣ хашок, хӯрокии ғизонок тайёр карда мондагӣ ҳастем ва дар ин рӯзҳои сардӣ аллакай мо ба онҳо медиҳем. масъулин барои сиҳату саломат баровардани оҳу ва дигар ҷонварон ба таври кофӣ хӯрока захира намуда ният доранд оянда шумораи ҷонварҳои кӯҳиро дар минтақа зиёд намоянд. гузориши Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.